ассалому алайкум тамошобинони азизи шабакаи маъмура азия. имрӯз 6 гоҳи гусаладдори сер шири фурӯширо пешкаши шумо мегардонем. баъзеҳошоно нархошоно гуфтагия, баъзеҳошоно не. нархоша метавонед занг зада пурсед. ватсап дорад, телефоншам кор мекунад. харидоро боша марҳамат занг бизанед, бинависед, савдо кунед. саломат бошед, сарбуланд бошед. 12 литр шир дорад. ай бачаш буққа. Бача. нархаш бошад 17,000 муомила дорад. ин бача буққа. як комзой. шириш боша 7 литр шир дорад. соҳибаш гуфтаги маъмули фирма. соҳибаи 2 моҳа гирехтагӣ гуфтаги яко ман намедонам ака. нархаш бошад 18,000 муомила дорад. ин бачаи буққа. як комзой. як комзойлаш 12 литр шир дорад. ин гислак молда. Накарпат гислак молда 12 литр шир дорад. карпати тозаш. Mahşu, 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 mahşu. Çok hoş. Yakın zor. Dahlet şuraya götürüş nar. Mahşu. Mahşu. شغلت کن این یکم گسلاش 12 لیتر شیر داره. اسم بگیرید گسل چه اسم بیارید؟ من اسم بیارید ما ne gösteriyor? Sert diyorsun.